сокинони тоҷикистон аз таштиди тадобири амниятӣ дар саросари кишвар дар як рӯзи пеш сахт нигаронанд, дар ҳоле ки мақомоти вазорати корҳои дохилии тоҷикистон мегӯяд ин санҷиши омодабоши мақомоти қудратӣ ба ҳолатҳои изтирории таъмини амният рабт дорад. мардум мегӯянд бояд ки мақомот онҳоро қабл аз гузарондани чунин тамрин огаҳ мекард. хуб мешуд ки пеш аз ҳар як ҳамин вай машқу тамринҳое ки мегузаронанд, хуб мешуд ки ҳамин аҳолия мисол мардуми шаҳра огоҳ намоянд пеш аз он ки мисол ҳамун тамриношона мегузаронанд ки мисол ташвиш нашаванд. аслан милиса барои бехатарӣ аст, бояд ки ҳамавақт дар шаҳр бошад, ин набояд халқро ба вохима берад. аммо хуб мешуд ки милисаҳо пеш аз оне ки ягон машғулият мегзаранд, ягон чи пештар мардум огоҳ кунанд, то ки овозаҳои бедарак паҳн нашавад. ноогоҳӣ аз вазъият дар ҷомеа боис ба пайдо шудани фарзияҳои гуногун гашт. фирори гурӯҳи алфа дар бадахшон, куштори чанд милиса дар яке аз ноҳияҳо ва исьён дар маҳбас аз ҷумлаи овозаҳое буданд, ки мардумро дар ду рӯзи ахир хавотир намуд. овозаҳое ки ҳаст, он чизе ки шумо номбар кардед, ягон асосе надорад. ягон нафарам нагурехтааст, ягон нафари фирорам накардааст, ягон гурӯҳи корманд, ягон нафар корманди милисиярам ба ҳалокат расондагӣ нест, асоси воқеӣ надорад. вале ба назари коршиносон беҳтар мебуд агар дар вақти тафтиш ва ё нигаҳ доштани мошинҳо афроди масъул мақсади тафтишро ба таври дақиқ мефаҳмонданд. дар акси ҳол чунин амал боиси качфаҳмиҳо мешавад. баъд мегӯям ки ин дутарафа ҳамон ки якбора машқ гузаронсоз барои коргари худашон, ҳам дар даруни ҳамин кор якбора бехатарии умуман бехатари як санҷида мебинад, ҳаст ё нест, то кадом дараҷа ба бехатар. рамазон раҳимзода, вазири корҳои дохилии тоҷикистон, имрӯз дар нишасти хабарияш чораҳои шадиди амниятӣ дар рӯзи якшанбе дар пойтахт ва манотиқи дигари кишварро танҳо санҷиши нерӯи ҳаятҳо дониста аз сокинон хостанд ки дар ин замина нигарон набошанд. ягон асос барои хавотирӣ нест, чунки мо вобаста ба он таҳдидои дунявие ки шумо ҳар рӯз шоҳиди он ҳастед мебинед, тайёрии мақомотҳои қудратии тоҷикистон бояд бошад. фақат барои ҳимояи шаҳрвандону давлат мо тайёрии худмона дида истодем. бори охир чунин тадобири шадиди амниятӣ моҳи сентябри соли гузашта пас аз ҳамла дар остонаи нишасти созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ба шаҳри душанбе ва шаҳри ваҳдат бо роҳбарии абдуҳалим назарзода, муовини собиқи вазири дифои тоҷикистон ва идомаи амалиёт бар зидди ӯ дар дараи ромид дар канори шаҳри душанбе рӯи даст гирифта шуда буд.